Mana do'стои азиз, mana инҷа ҳозир мо тухмоя мегирем аз латок, баъд болои сеткаба мечинем. Бояд тухмо пагоҳ ё фардо бояд ки чӯҷа бурод. Mana нигоҳ кунед. Барои инҷа якум бор мана хе тухм мондем, оли нав харидагӣ будем. Акнун бинем кани чӣ хел чӯҷа мебурорад. Чиба об буровардааст ин тухм? Барои чӣ? Анакун ҳами тухмоя гирифта болои сеткаба мечинем. Ино эҳтиёт шуда вай кардан дар кор ки ин ҳозир чӯҷа тайёр дарунаш ба. Эҳтиёт шуда гирифта мондан дар кор. Як бор чӯҷа бурорад, бинем чандта мебурорад, чӣ хел бо мемонем тухм. ин дафъа бисёртар мемонем, 50 тухм мемонем. Мана ҳамаи тухмоя мондем рӯи сеткаба чиндем. бинед мана инҷа обаша об мерезем. ин об рехтан барои он мерезем ки пӯчоқи ҳамин тухм сахт нашавад, қоқ нашаваду мулоим шавад, ки чӯҷа бурод аз даруни тухм вай нашавад, мулоимак шавад. ҳамин чӯҷа буромаданаш осонтар шавад. барои ҳамин об мерезем. бояд пагоҳ ё фардо чӯҷа бурод. бо ман чӯҷа ҳамин як ки буромад, шумо нишон медиҳам. мана бинед аҷоиб ҳаво. мана баъди борон мана офтоби гарм шуд. бо нигоҳ кунед. мана инҷа теплица, 4 теплица дорем. мана инҷа бо берун ба имсол ҷо кардам. мана инҷа помидоракои мана бинам чӣ хел қадашон баланд шудааст. пора карда ранг оврасози помидораш. мана ин теплицаба ман фақат қаламфуру болгар шинондагӣ. қаламфурум мана калон шудааст.
помидор шунандагӣ ҳама ҷо ба ин теплица ба як тарафаш ба помидор, баъд ман инҷа ба пиёз шинандагӣ пиёзи кабуд шудааст. Пиёз шоя шинандагӣ будам. Калон шудааст. Қандай истифода бардастам ин пиёзо монтишу худош ба тараф пиёз мешинам ва як шӯрбанони инаш ба тайёр шуда мемонад. инҷа ҳоли торф рехта серина ина ҳамеша мекунам пробовая нақ нашуд торф мерезаму баъд пробу якаш чихел шуд. инҷа ду намуд райҳон кардагимам. Mana inja jak diga teplitsa. Ana inash pomidor. Mana inja misol pomidora bisyor ko'rdim. Behad garm bude astarini teplitsa. Помидорам майдача бошудам. Пас такаки сер ҳосил. Набинед чӣ хел дорад.